ҳамаи мавҷудоти зинда ҳангоми рӯбазӯроварӣ меларзад. ҳамааш аз марг тарсу ҳарос доранд, ҳамааш ҳаётро дӯст медоранд. худро дар онҳо бинед, он замон ба касе наметавонед осеб расонед. се Будҳа. як гов дар кадом давлат намедонам. пеш аз кушта шудан хӯрокашро хӯрда охирон обашро менӯшад. ба сари ӯ чӣ меояд огаҳ аст. касе наметавонад оби дидаи ӯро манъ карда гирьяашро қатъ гардонад. каме пештар марги ҳамаи дӯстони худро тамошо кард ва навбат навбати ӯ ва аз ин ҳам огаҳ аст. ҳозир бошад як ротвайдер аст. бисёре аз моҳон вақте ки ӯро мебинем роҳамонро иваз мекунем. бародараш муддати кӯтоҳе пеш аз чанголи марг раҳо наёфта буд. аз канори вай берун намешуд. мурдани бародарашро ва дигар аз надидани ӯ огаҳ аст. дар мазори бибӣ бо алам гирья мекунад. ӯ албатта ки огаҳ аст дигар бибие ки бо ӯ ғамхор буд намебинад ва барои ӯ охирон вазифаашро мекунад. чӣ хеле ки мебинед маймуне дар дасташ фарзандашро гирифта нола мекунад. дар натиҷаи садамаи автомобилии ин маймунча мемирад. кадом модар барои фарзанд намегиряд? дар навбат як мисоли дӯсти ҷонӣ аст, на нонӣ. дар Русия иқлими хунуки марговар, саге ки дӯсташ дар болои роҳи оҳан мурда буд, ӯро тарк намекунад. ҷони худро аз барои дӯсташ дариғ намедорад ва аз назди ӯ дур намешавад. дар ин расм баъди якчанд дақиқа кӯдаки фил бо сабаби номаълуме ба ҳалокат расид. боқӣ монда модаре ки чашмонаш ашколуд. номи ӯ Эма, гови танҳо. ҳолате ки нодиран рух медиҳад, аз ҷои танг раҳо ёфта ба ҷои кушоде мебарояд ва аз хурсандӣ ашки чашм мерезонад. дар ҳамон вақт якчанд одами худодод Эмаро дида мефаҳманд ки Эма якаву танҳо мондааст ва гирья мекунад. ӯро харидорӣ карда ба ҳаёти дигар бо намуди худ говон дар фермае ки ҳавои хурсандӣ ҷойгир буд мебаранд. акнун Эма рафиқони худро дорад ва хеле хурсанд аст. дар натиҷаи садамаи автомобилӣ дӯсташро аз даст медиҳад ва ба як умеди охирин бо дастонаш ба ӯ ҳаракат карда мехоҳад дӯсташ ба ӯ низ ҳаракат кунад, то ки фаҳмад ӯ зинда аст, аммо беҳуда ҳеҷ чиз ба монанди пешина намешавад. инҷо боз як гове пеш аз буридан, аммо сабаби гирьяҳояш дигар аст. пояш шикаста, касе ғамхорӣ намекунад. барои мубориза набурданаш соҳибаш ӯро сахт бастаанд. танҳо гирья карда метавонаду халос. дар як фермаи сарватманд дандон вафот мекунад. дӯсти ягонааш саги ин оила барои ҳаёт додан ба ӯ мубориза мебарад. ин видео ба мо сарҳади дӯстӣ чӣ андоза метавонад бузург бошадро мефаҳмонад. охирон ҳайвони калонсар. ҳикояаш на он қадар хуб дар ҷои куштан қарор дорад ва аз ҳамаи чиз огаҳ аст. тарсу ҳароси ӯ дар ашки чашмонаш дида мешавад. ин видео яке аз видеоҳое ки барои ман тайёр карданаш хеле душвор буд ба шумор меравад. умедворам ки каме бошад ҳам барои шумо видеоҳои дигаргунаро пешкаш карда тавонистам. барои давоми ин хел видеоҳо тугмачаи дӯст доштанро зер карда ва ба канали мо обуна шавед. то рӯзҳои дигар сарбаланду хонаобод бошед.